салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад духтарако. Бозам навори имрӯз аст италиянски духтаро 3 метрш 140 сомонӣ. Нархи гуфтивай гапо дурнашай. Бо обтоби гири арзон мекунем. Ин духтарако айни моделам дорем. Касе успед кад ҳами гало ҳастай ҳозирашда. Касе успед накад ҳичи духтаро нигоҳ кунем. 3 метрш 140 сомон. Ин моделам ҳастай. Аҷоибот фасонак. Ин моделое дорем бо. Ани моделам ҳастай духтаро ҳозирашда наличи. Баъди галча омадай ҳам хеп фасонай духтарако нигоҳ кунем. Баъди дахтиш маълумай алакай. Ба духтарако оди дестам. Байни гал омадай ҳам хеп фасон духтаро нигоҳ кунем. Ира ай сангдорда бисёр бесангша харидесан. Баъд бисёртар ба хаёли ма ки уже духтарако ёшта беҳад хушрӯ месавад. Вақт завис ай дузондан мешавад. Вақти киртара фасон медӯзи, кирт дигар хел мебурайда. Нигоҳ кунем 3 метр 140 сомонӣ. Нархи дона гуфтесам ҳолиам. Обтои харида ячи арзон мекунем. Ни модели бо ҳастай духтарако. Хай ниёам ҳастан духтаро. Ба ай сирхам ҳаст бо. Мана байни як моделам омада ирам аҷоибот фасон. 3 метр 140 сомонӣ. Ин моделоям ҳастай духтаронес. Мана аписали ма дига намеша. Таҳбатай наметонам вай даста намеша. Ин духтарони бо модел аст. Нишам аҷоибот фасонай. Ана 3 метр 140 сомон духтаро. Тигроя не рангша дорем. Қай тигро қариб ҳама рангш аст. Оранҷови, бирӯзови, хулоса расветкош бисёра. Касе дар кори марҳамат. 3 метр 140 сомон духтаро. Хай мефремай. Болои стол тапдам. На. Ина духтарако. Ниё ҳастаем бо. Ям 3 метр 140 сомон духтарако диден. Так. Наметонам ла дастам. Ёро нишон дадам. Неам низ ҳаст духтарако нигоҳ кунем. На. Ниглай. Хай глор навор доштем. Ҳастан хулосаи чанд расветкай дорем. Ба духтарако нив гил ҳам хел фасонай ки нигоҳ кунем 3 метр 140 сомонай. Диде? Игл беҳад озмода шудаге. Ина бо ғалти дак. Биги хона бармегеш бу. Мана духтара.